ҳунарнамои волои варзишгарони ватанӣ дар сабқати байналмилаливу осиёӣ ва ҷаҳонӣ боис гардид то масъулин дар самти ҷоннок гардондани фаъолияти навъҳои гӯштин дар қаламрави кишварамон тадбирҳои судманд биандешанд. бо назардошти ин иншооту майдонҳои замонавӣ сохта ба истифода дода шуд то кори масъулин дар тайёр ва омода кардани варзишгарони сатҳи байналмилалӣ дошта вусъат ёбад. толори варзишие ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 81 шаҳри душанбе мавҷуд аст, барои тарбият кардани варзишгарони лаёқатманд дар риштаи самбо ба талабот созгор мебошад. дар толори варзишии мактаби зикр гардида як қатор мураббиёни соҳибтаҷриба кору фаъолият мекунанд. яке аз онҳо абдураҳмон абдуллоев аст. худи абдураҳмон машқу тамринҳои гӯштинро таҳти роҳбарии асосгузори самбо дар тоҷикистон исмат абдуллоев омӯхт. оре ҳамон исмат абдуллоев ки шодравон саидмоъмин раҳимовро ба мартабаи чемпиони ҷаҳон оварда расонидааст ба ҳисоб меравад. абдураҳмон абдуллоев дар соҳаи варзиши тоҷик саҳми арзанда гузоштааст. албатта инҷо сухан дар мавзӯи чемпионати иттиҳоди шӯравӣ меравад ки ӯ 2 маротиба ҷоизадори сабқати мазкур гардид. инчунин абдураҳмон абдуллоев дар ҷоми аврупо байни донишҷӯён ба гирифтани унвони қаҳрамонӣ шарафёб шуд. соли гузашта самбочиёни ватанӣ дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат варзиданд. яке аз онҳо мудассир субҳонқулзода мебошад. бо маслиҳати падарам таҳти роҳбарии абдуллоев абдураҳмон тамрин намуда ба мусобиқаҳо сафарбар шудам. ман аввалин бор вориди майдон шудам. усулҳо хеле ба ман душвор буд. ба ҳаяҷон омада на он қадар хуб иҷро мекардам. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки мудассир ба майдони паҳлавонӣ тасодуфӣ наомадааст ва ӯ ҳанӯз аз овони хурдсолӣ бо қиблагоҳаш ба тамошои майдони гӯштинҳо мерафт то аз наздик майдони мардонагиро бубинад ва ба ин тарз роҳи убур намудани марҳилаи паҳлавониро дар мусобиқаҳо биҷӯяд. вале он вақт фикри онро надошт ки қабл аз вориди толор шудан варзишгар бояд машғулиятҳоро паси сар намояд. хулас баданро пурра ба майдони гӯштингирӣ омода созад. варзишгаре ки боз зеҳни хуб дошта бошад, тез ҳамун зуд ҳамун гуфтаҳои мураббиро яъне ки қабул мекунад ва дар муҳлати наздиктарин ӯ метавонад ки ҳамун меъёрҳо ва ҳамун малакаву маҳоратҳое ки дар гӯштин аст тез аз худ кунад ва ҳамин чиз дар ҳиссиёти мудассир яъне ки муайян шуд. мо дидем ки мудассир дар ҳамин ним сол қариб ки ҳамун меъёри дараҷаи варзиширо иҷро кард ва боз як паҳлӯҳои дигар сифатҳои хуби мудассир дар он буд ки ӯ ба ҳамон паҳлавононе ки 1 сол ё 2 сол зиёдтар яъне ки машқварзӣ карда буданд ва таҷриба бисёр доштанд با همان برابر از اون بالاتر یعنی که گوشتین میگرفت مشق میکرد و همون صفات های مثلا بگیم که فیزیکی یعنی جسمانی تکنیکی تاکتیکی که با اونها داده میشد همین هم اجرا میکرد. мусаллам аст ки самбо таърихи тӯлонӣ дорад, вале то ҳол мутахассисону коршиносон масъалаи шомил кардани гӯштин ба барномаи бозиҳои олимпиро ҳал накардаанд, ҳолон ки шумораи ихлосмандони самбо дар ҷаҳон сол ба сол афзун меёбад ва танҳо рӯзҳо самборо бори аввал дар универсиадаи умумиҷаҳонӣ ки дар шаҳри қазон гузашт дохил карданд. илова бар ин гӯштини самбо ба бозиҳои осиёӣ низ шомил шуд ва соли 2018 дар Индонезия самбочиёни тоҷик фаъолона ширкат варзиданд. албатта ҳар як мураббӣ ба варзишгар новобаста ки он дар кадом сатҳ қарор дорад ҳам медонад ки шояд ки мақоми ягон ҷоизадор соҳиби ҷоиза шавад. лекин варзишгароне ки унвони қаҳрамони ҷаҳон ҳастанд ё ки қаҳрамони бозиҳои олимпия ҳастанд дар мин бар мусобиқаҳо ҳатто худи варзишгар гуфта наметавонад ки ман дар ин мусобиқа қаҳрамон мешавам, чунки ҳамин хел аст ки таҷриба нишон дод ки ҳатто қаҳрамонои бозиҳои олимпия ё ки қаҳрамони ҷаҳоне ки имсол шудааст соли дигар
ҳатто он метавонад ки соҳиби медал нагардад. ҳатто варзишгарони таҷрибадор. чун дар толор худро ба таври бояду шояд нишон дод, аз ин рӯ масъулин санҷидани қувваашро дар майдон иҷозат доданд ва ӯ ҳамеша орзуи ба майдон, ба рӯи гилем баромадану бо рақибон даст ба гиребон доштанро мекард. ниҳоят ба орзуву ормонаш расид. гуфтам мумкин аст ки аз машқу тамринҳояш вақти хело зиёд сипарӣ шуд ки ба майдони паҳлавонӣ барояд. ман медидам шогирдони абдуллоев абдураҳмон дар мусобиқаҳо рафта ҷойҳои намоёнро ишғол мекарданд. ман шавқу завқам зиёд шуд. таҳти роҳбарии абдуллоев абдураҳмон бо маслиҳати падарам рафта тамрин намудам. аввалин мусобиқаи ман байни залҳо буд ки ман дар он ҷо хеле ба ҳаяҷон омадам. аввалин мусобиқаам буд. ман бар 5 ҳарифам дастболо шуда соҳиби медали тилло гаштам дар аввалин мусобиқаам. албатта дар ибтидо мудассир ба мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ шуд, вале дақиқназариву иродаи мустаҳкамаш ба ӯ даст дод то аз душвориҳо барояд. ҳамчунин баъзан вақт ташрифи қиблагоҳаш ба толор қувваташ дод. дуруст аст ки мусобиқа ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирдаш то кадом андоза аз нозикиҳои ин ё он нави варзиш баҳравар гаштааст. гарчанде мудассир дар дуюмин мусобиқа майдонро бедастоварде тарк накард, вале аз камбудӣ орӣ набуд. аз ин лиҳоз барои мураббиён дар мусобиқа бештар дидану дарк кардани иштибоҳҳои шогирд ҳадафи аввалин дараҷа аст, чунки онҳо бо ин гуна роҳ метавонанд дар ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта муваффақ гарданд. хуб шуд ки дар муддати кӯтоҳ тавонистем ки дар ҳамин мусобиқаҳои толори варзишӣ яъне ки вай нишон дод ки ҳамчун як варзишгари наврас ӯ метавонад ки дар мусобиқаҳои болотари шаҳрӣ ва мусобиқаҳои ҷумҳурӣ яъне ки тайёр бошад. ва оҳиста оҳиста ҳамин хел завқи мудассир зиёд шуд ва аз тарафи дигар яъне ки ба он падараш бисёр кӯмак кард ва ҳар вақт кӯмак ки падараш ҳамон хел буд ки меомад назорат мекард ва мепурсид ва медид ва дохили толор мешуд ки писараш чӣ хел машқ мекунад, чӣ хел завқ дорад. ва ҳатман худи волидайнам ҳис кард ки мудассир завқи зиёд дорад ва монеа нашуд. дар ҳамин толори варзишии мо мудассир вақте ки муаллим ба мо устод ба мо усулҳоро нишон медиҳад ва хеле ҳамин усулҳоро хуб мефаҳмад ва ҳамин усулҳое ки мураббӣ ба мо нишон медиҳад хеле хуб онҳоро иҷро карда метавонад. пас аз ин мудассир чанд маротибаи дигар дар гӯштини самбо ҳунарнамоӣ карда доимо ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ даст ёфт. ин муваффақият ба ӯ имкон дод то барои ҳимоя кардани шарафи кишвар берун аз мамлакат низ сафар намояд ва ӯ бо ҳамроҳии мураббиаш абдураҳмон абдуллоев ҷиҳати ширкат дар мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии қазоқистон роҳ пеш гирифт. با خود میگفتیم که ما باید از این مسابقه مدال طلا را گرفته آییم برای آنکه روزی که در جمهوری قزاقستان مسابقه برگزار می‌گردید آن روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان بود و می‌خواستیم که پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند گردانیم. استادم به ما میگفت که مشق و تمرین را زیاد کنید و به دستاورد برنگردید از آنجا و من مشق و تمرین را خیلی زیاد کردم. در مسابقه دولت قزاقستان سزاوار جای اول گشتم. чун сабқати бурунмарзӣ барои он нахустин буд, на майдони бегона ва на паҳлавонони ноошно ба даступохӯриву тарсу ваҳм дучораш накард, балки бо масъулияти баланди касбӣ, бо иродаи қавию ифтихор аз муаррифии меҳани хеш ва бо эҳсоси волои майдони мардонагӣ ба қувваозмоӣ пардохт. дар ҳар як рақобат бо панҷаи гирою бозуи рустамона дар муқобили ҳарифон чун паҳлавони шикастнопазир меистод. ба ин тарз якеро паси дигар бо усулҳои хоси гӯштингирӣ ба тахтапӯш мехобонд. варзишгаре ки бори аввал
بیرون از جمهوری شروع کرد و نه هر یک ورزشگر مثلا وقتی که از جمهوری سفر میکند نه اونقدر تجربه زیاد دارد در بیرون و نه اونقدر اونها خوب راهنمایی میکنند چون که تجربهشون کم است و همین مدثر توانست که در مسابقه که اول سفر کرد در همین شهر اطراف جای اول رو اشغال کرد و وقتی که ما با مربی‌ها و با دیگر کشورها همین میگفتیم که مدثر باری اول است که با سفر بر اومده است همین خیلی نتیجه است و یا حیران میشن که چقدر در یک مدت کوتاه در همین خماش او توانست که در همین مسابقه‌های بین‌المللی جای اول رو اشغال کرد. ما همراه مدثر یعنی قهرمان این برنامه طول 4 سال است که با هم مشق و تمرین میکنه و در بسیاری مسابقه ها یک جای اشتراک کرده ایم. مدثر در وقت مشق ها خیلی آزوده مشق ها میبراید و جدی مشق میکنه و با مسابقه ها تیاری میبیند. سال 2018 که من در مسابقه قزاقستان مغلوب گردیدم او سزاوار مدال طلا گردید و یکی از پرقوت‌ترین رقیبان را مغلوب کرد و سزاوار مدال طلا شد. از چنین صورت گرفتن قواآزمایی نه استادی خویش بلکه مسئولین سبقت بین المللی را در حیرت گذاشت. از یک پهلوان نورسی که از فعالیت ورزشیش 2 سال بیشتر گشته و برای اولین بار هنرش را در سبقت سطحش بلند میسنجد انگشت حیرت میگزیدند و به این طرز به پهلوان جوان ملت تاجیک احسن و آفرین ها میخواندند. زیاده از 5 دولت اشتراک داشتند و من بر 5 حریفم دست بالا شده صاحب مدال طلا گشتم و رقیبانم از قرقیزستان، قزاقستان، ازبکستان بود که آنها را مغلوب ساختم. با همون یک پرتوفت زیبا است که حالا کلا میگوید او را میشناسند و هنگام تمرین او را میگویند که مدثر همون اصول را اجرا کن و او خیلی از این خرسند میباشد. اصلا مسابقه بین المللی در قزاقستان به حکم انعنه در آمده به خاطر گرامی داشته مربی شایسته ورزش طبیب‌بایف قشقربای گذرانده می شود. به مسابقه بهترین سامبوچیان از آسیای مرکزی و اروپا تشریف می آورند و از تاجیکستان 2 سال پی هم در سبقت مذکور سامبوچیان وطنی شرکت می ورزند. از جمله اشتراک قهرمان برنامه‌مان مدثر سبحان قلسوده بهتر است. بسیارتر در مسابقه ها که گوشتین گرفتی ترس از دلت گم می شود و به هیجان نمی آیی دیگه. با مدثر میگو که اول دانش خوندن با مشق و ما هم همیشه با او توصیه میدادیم که نو بسته که از اون که در اینجا مشق میکنیم باید که مسئله مکتب دانش باید که در مد اول باشه و یکون شکایت نبود نه از مکتب نه از والدین و از همین خاطر و به همین بگیم که همون نقشه هایی که مربی میگذاشت ما میگذاشتیم همش را با یک سری بلند که اجرا میکرد. پس از بازگشت مدثر در مسابقه‌های داخلی از پیشتر دیده خوبتر و بهتر گوشتینگیری کرد. با قول در برابر هنرنمایی از ورزشگران ملت‌های گوناگون زبان چیزی را آموخت. جهانبینیش وسیع گشت و تجربه غنی پیدا کرد. از این جهت کارشناسان پیوسته تشکیل نمودن همایش‌های ورزشی را بیرون از کشور توصیه می‌دهند. همین خیلی ورزشگری بود که از یکم چی نمی‌حرسی. بعضی با ورزشگران همین صفات ها نمی‌رسد که مثلا در داخل خوب برآمد میکنن در بیرون یعنی که اون ملکه مهارتی داره نشون دادن نمیتونه. البته اینه که یک پهلوان
ба майдони мардонагӣ рӯ меорад, таваҷҷӯҳаш ба бозиҳои миллӣ ва эҳьё бахшидани он дучанд мегардад. яъне ӯ хоҳу нохоҳ ба омӯзиши нозикиҳои гӯштини миллӣ низ мепардозад ва гӯштини ҷопонии ҷудо инчунин самбо ки бархи усулҳояш ба гӯштини тоҷикӣ шабоҳат дорад, дар истифодаи босуръати амалу ҳаракатҳо ҳам мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки мураббӣ абдураҳмон абдуллоев шогирдонро ба мусобиқаҳои гӯштини сунъатии гӯштингирӣ низ омода мекунад. ҳарчанде ки дар гӯштини самбо ман рақобат мекунам ва ман ба мусобиқаҳои гӯштини миллӣ рафта гӯштин мегирам. соли 2019 моҳи ноябр сабқати анъанавии байналмилалӣ оид ба самбо. макон шаҳри атиравию қазоқистон. иштироккунандагон варзишгарони солҳои таваллудашу 2004-2005. чун анъана мудассир субҳон қулзода ба узви мунтахаби самбочони навраси кишвар ҷалб карда шуд. ҳузури мутахассисону коршиносон аз федератсияи ҷаҳонии самбо ва паҳлавонони номӣ ба муносибати ҷашнии сабқати анъанавӣ барои хотираи гиромидошти Табинбоев Қушқарбой. мудассир нисбат ба соли 2018 ин дафъа ҷиддитар омода шуд. хоб медонист ки дар ин сабқат намояндаҳои Қазоқистон бештар бар муқобилаш монеаҳои зиёдеро эҷод мекунанд, чун дар нави интихоб кардаи гӯштин қавӣ буду иродаи матин дошт, аз чизе ҳарос накард ва ҳар усулҳои маъмули самборо моҳирона ва дақиқназарона истифода бурд. дар кишвари Қазоқистон зиёда аз 6 давлат иштирок доштанд ки яке аз онҳо давлати Гурҷистон, Русия, Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон буд ки ман бар 4 ҳарифам дастболо шуда соҳиби медали тилло ва камарбанд гаштам. ба ҷуз самбочиёни рус, имрӯзҳо варзишгарони қазоқ ҳам дар арсаи ҷаҳонӣ фаъолияти назаррас доранд, лекин мудассир ин дафъа низ бар намояндаҳои қазоқ дар истифодаи усулҳои маъмули самбо яксару гардан боло буд. албатта ҳама ин муваффақиятҳо аз тарзи дуруст ба роҳ мондани машқҳои дастаҷамъӣ ва аз мутахассисони кордори соҳаи варзиш ба амсоли Маҳмуд ва Абдураҳмон Абдуллоевҳо сарчашма мегирад. баъди ғолиб шудан хурсандӣ на танҳо мудассир ва балки хурсандии моро низ ҳадду канор надошт ки дар рӯзи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон парчами мо баланд парафшод ва мудассир сазовори медали тилло гардид ва мо хеле аз ин хурсанд будем ки яке аз варзишгарони толори машқи мо сазовори медали тилло гардид. соли 2020 низ ният дорад ки чунин натиҷаро такрор намуда на танҳо чемпиони мусобиқоти байналмилалӣ, балки чемпиони Осиё ва чемпиони ҷаҳон гардад. ҳамин тариқ мудассир бо медалу диплом ва тӯҳфаҳои махсуси Комитаи тадорукот камарбанд сарфароз гардонида шуд. дар гӯштин бояд ғазабӣ нашавӣ, ором гӯштин гирӣ ки вақте ки ғазабӣ шудӣ гӯштинҳоят усулҳоят аз ёдат мебарояд ва худатро дар ҳолати мусобиқа худатро гум мекунӣ. Президенти Федератсияи самбои Қазоқистон ва роҳбарои кумитаи варзиши ҳамун вилоят тамошо карданд. раиси кумитаи варзиши вилояти Атрау устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ дар риштаи самбо буд ва худаш табрик кард ва хеле миннатдорӣ кард ва ӯ ки мудассир ояндаи хуб дорад, дар оянда метавонад ки вай номбардори миллат шавад дар чемпионатҳои Осиёву ҷаҳон ва ҳамонҷо боз ба ӯ ҳамчун як варзишгари беҳтарин шинохта шуд. акнун мудассир барои хонандаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 шаҳри Душанбе намунаи ибрат гаштааст. ҳар як пирӯзиашро дар мактаб бо ҷамъомади тантанавӣ истиқбол мегиранд, чун дар риштаи самбо пас аз
42 соли интизориҳо ба паҳлавони маъруфи тоҷик Беҳрӯзи Хоҷазода ва баъдан ба хушқадам Хусрав фатҳ кардани унвони чемпиони ҷаҳон миёни бузургсолон пеш омадааст, қаҳрамони барномаамонро бетафовут гузошта наметавонад. яке аз муқаддасоти миллии мо парчами миллии тоҷикистонро баланд афрохт. вақте хонандагон бо чунин дастовардҳо ба мактаб меоянд, мо устодон аз он фахр мекунем ки чунин қаҳрамонҳоро тарбия карда истодаем. мехоҳам ки дастовардҳоям дар соҳаи варзиши тоҷик бо хатҳои зарин навишта шавад. барои убур намудани марҳилаҳои пурпечутоби майдонҳои мардонагӣ дар арсаи ҷаҳонӣ ва осиёӣ ӯро мебояд то пайваста ба машқҳои дастаҷамъӣ ва омӯзиши паҳлӯҳои мухталифи гӯштини самбо фаро гирифта шавад. дар шароити ҳозира ҳукумати тоҷикистон ҷиҳати амалӣ сохтани мақсаду маромҳои нек ва оммавигардонии варзиш ва таблиғи тарзи ҳаёти солим диққати аввалин дараҷа дода барои тандурустии аҳли ҷомеа шароити боз ҳам беҳтар фароҳам овардааст.